тоҷикистони мо дар ин 35 сол гул шукуфон шудааст. як хел вақт ба фикр фурӯ мерам, нигоҳ мекунам, мегӯям чӣ хел ҷавонони ҳозира дар як давраи хубе корфаъолият доранд. барои он ки соле ки мо ҷавон будем, донишҷӯ будем, чунин фазо набуд. шукронаи неъмат, шукронаи истиқлолият. ёд дорам солҳои 91, 92, соли 92, солҳои 92-ум соли аввалине ки ман нав хонадор шуда будам, бо ҳамроҳии шавҳарам дар ин боғи рӯдакӣ бо якдигар яксолагии истиқлолиятро ҷашн гирифтем, ки он вақт чунин фазои зебо набуд. сол то сол Тоҷикистон зеботар шуда истодааст, хусусан пойтахти мо Душанбе.